ҳамагӣ 36 километр то шаҳри Москвая ҳавлии фурӯшӣ дар Московская област, город Щелково, деревня Агуднево. Чӣ хеле ки гуфтем, ай Москва то хонаи ҳамагӣ 36 километр мебошад. Дӯстони азиз, ҳавлӣ иборат аз 10 сотиқ замини ижс мебошад, гирдуш маҳкам ворота калитка. хона дорад 7 ба 8 брусқатӣ, фундамент 10 ба 10 рехтагия. дӯстони азиз, 3 дар хона 60 метри квадратӣ. ҳамин хонае ки брусқатӣ гуфтем. дӯстони азиз, 60 метри квадратӣ, 2 дар хона ванна, туалет, кухни, дар якум мошина, дар дуюм мошина бошад як хонаи калон 6 ба 7. дӯстони азиз, об, барқ, газ, канализатсия дорад. мактаб, садик, магазинҳо дар наздикии хона як қадам роҳ аст. як автобус то Москвая меравад ай пеши хона. нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад, барои харидорҳои аниқ алиш намешавад, фақат фурӯшӣ. ба рубл гирем агар 5 миллион 866 000 рубли русӣ мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, фарқаш нест дар кадом минтақа ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё Telegram муроҷиат кунед. то боздид, ба рӯи кор, худо нигаҳбон.